Дана, оиди муҳорибаи ислам ва ҷек фикрҳои худро баён кун. Ин албатта ки аз ҳама ҷанги дурахшони унвонӣ дар таърих набуд, лекин ислам бартарии калон дошт. Ва медонед чӣ гуфтан мехоҳум? Мебинем ки бо ӯ чӣ кор мекунем, лекин ин шахс ба номзади бузургтарин наздик шуда истодааст. Саволи аз ҳама калон ҳамин аст, ки акнун исламро чӣ интизор аст? Бисёриҳо бо ӯ ҷангидан мехоҳанд. Усман, Шавқат, Илия Топурия ӯро ба ҷанг даъват кард ва аён аст, ки ҷанг бо Топурия аз ҳама калон аст. Ё шумо мехоҳед, ки Топурия дар вазни сабук камарбанди худро ҳимоя кунад? Намедонам. Лекин хеле хуб аст, ки мо чунин вариантҳои бисёр дорем. Дана, ту дар вақти рекорди Андерсон Силва будӣ, 16 ғалабаи пайдарҳам, ва имрӯз ислам рекорди ӯро такрор кард ва ин беҳтарин аст ба назар гирифтан, ки дар варзиши мо ҳар гуна корҳо рух дода метавонад. Гӯй ки чӣ қадар дастоварди беҳтарин аст баъд аз 12 сол рекорди Силваро такрор кардан. Медонед, ба назди ман Ҳабиб омад, ӯ хурсандӣ мекард ва пурсид, ки мумкин аст, ки камарбандҳоро ма ба ӯ супорум. Ман гуфтам, ки майлаш. Ӯ камарбандҳоро ба китфони ислам партовд ва ислам аз ҷанг дида дар супоридани камарбандҳо зарари калондӣ. Ма ба Ҳабиб гуфтам, ки ма аз 20 солагӣ дар тиҷорати варзишиюм ва ма доимо мешунавем, ки ин шахс чемпион мешавад, ин шахс ин корро мекунад, он корро мекунад. Ҳама доимо як чиз мегӯянд, лекин қариб ягон кас ин корҳоро намекунад. Падари ту ба ман гуфта буд, ки Ҳабиб чемпион мешавад ва камарбанди худро чанд маротиба ҳимоя мекунад. Ва вақте ки ӯ меравад, ба ҷои ӯ ислам меояд ва корҳои мекардагии Ҳабибро идома медиҳад. Ва медонед, ҳамаи кор ҳамон гуна шуд, чӣ гуна ки падари Ҳабиб гуфта буд. Ин беҳтарин аст. дӯстон, агар ба шумо ё шиносои шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем. Ин дӯстони мо аллакай тӯли чанд сол мешавад, ки дар хизмати мардуманд ва дар ин соҳа таҷрибаи калон доранд. Шуморо шофёрҳои таҷрибадор бо мошинҳои худ бароҳат ба граница бурда меоранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Роҳи сафед. ислам табрик, медонам, ки ин лаҳзаро ту тамоми карьераи худ интизор будӣ. Гӯй ки чӣ қадар хуб аст ба орзуи худ расидан ва оё ту ҳамаи чизро ҳамин гуна тасаввур мекардӣ? Ма бениҳоят хурсандам. Худро ба даст гирифта истодам, лекин дар даруни худ ман хеле шодам. Шодам, ки дар Madison Square Garden чемпиони UFC дар 2 вазн шудам ва чӣ гуна ки ман тамоми ин ҳафта мегуфтам, ин орзуи ман аст. оё ту интизор будӣ, ки муҳориба чунин яктарафа мегузарад, ё ин ки интизор будӣ, ки Ҷек дар замин ва дар стока хубтар худро нишон медиҳад? Вақте ки ман ӯро бори аввал афтонидам, ман фаҳмидам, ки ӯро шаби дароз интизор аст ва ман бо ӯ дар замин чӣ коре ки хоҳам карда метонам. Чунки пеш аз ҷанг ман интизор будам, ки ӯ кӯшиш мекунад ба по хезад, лекин мо дар болои ин чиз кор мекардем. мо ҷангҳои ӯро тамошо мекардем. ӯ якчанд свип ва усулҳо дорад, лекин ман ҳамаи ин чизҳоро маҳкам кардам. Аз ҳамин сабаб барои ман ин муҳорибаи осон шуд. Ту ба мураббии ӯ оид ба ҷуҷитсу чӣ гуфтӣ? Ман ба ӯ гуфтам, ки ҷуҷитсуи ту кор намекунад. Ту бояд, ки ба Доғистон 2-3 сола сафар кунӣ. ӯ чӣ ҷавоб дод? ӯ хандид ва ба Ҳабиб гуфт, ки ман ба Доғистон мерам. ин аввалин ҷанги ту дар вазни нимёна буд ва чӣ қадар хубтар ту баромад мекунӣ вақте ки дар ин вазн одат мекунӣ. Ман имрӯз худро хеле хуб ҳис мекардам. Пештар ягон маротиба худро ин гуна ҳис кардагӣ набудам. Ман ҳис кардам, ки қувваи бисёр дорам. боварии ман бисёртар аз вақте ки зарба мезанам, вақте ки ҳаракат мекунам. Ман ҳамаи зарбаҳои ӯро медидам ва худро беҳтарин ҳис мекардам. Ман ҳама рақибро дар замин идора карда метонам ва пештар ман худро ин гуна хуб ҳис намекардам. акнун дар ин вазн туро чӣ интизор аст? Имрӯз бачаҳо беҳтарин баромад нишон доданд. Илия ба ту визув дод. Майкл Моралес ва Карлос Пратес бо ту ҷангидан мехоҳанд. Шавқат ва Усман бо ту ҷангидан мехоҳанд. Гӯй ки туро чӣ интизор аст? ҳама аз ман чизе мехоҳанд. айни замон вазни нимёна аз ҳама вазни конкурентӣ аст. Аниқ 100%.
бачаҳои ҷавоне ки имрӯз ҷангиданд, ҳафтаи меомадагӣ ду довталаб меҷанганд. Ва боз Камару Усман ҳаст, Топурия. Ҳамаи онҳо қотиланд ва онҳо камарбанди маро мехоҳанд. Лекин не, ман камарбанди худро намедиҳам. Ман меҳнати зиёд кардам, то ки дар ду вазн чемпион шавам. Ва имрӯз ин чизро ҳис кардам ва дигар вазни зиёд кам намекунам ва ман камарбанди худро чанд маротиба дигар ҳимоя мекунам. Дана гуфт ки чанд сол пеш падари Ҳабиб гуфт ки Ҳабиб чемпион мешавад, абад ту чемпион мешавӣ ва камарбанди худро ҳимоя мекунӣ. Ба фикри ту ҳозир падари Ҳабиб чӣ қадар аз ту фахр мекард ва ӯ ба ту чӣ мегуфт? Албатта ки ӯ фахри калон мекард ва медонӣ вазни сабук дар зали мо хеле конкурентӣ аст. Яъне дар зали мо ҷангварони вазни сабук бисёранд. Чемпиони PFL Усман аст, Чанко аст ки ӯ аллакай ситораи калон аст, дар ҳоле ки дар UFC ҳатто баромад кардагӣ нест. Ва боз дигар бачаҳое ҳастанд ки омада вазни сабук UFC-ро гирифта идора мекунанд.